Ассалом, нигоҳ кунед. Оши борик кардем. Ма гуфтам ку духтаре ки оши борик накуна ва духтари нуробод намеган. Даи гармие ҳичи намефура чизе рӯғанӣ. Чиста ами оши борик. Хеле чизо чӣ қадр бамаззае дар гармӣ. Ина оши борикем бием бихӯрем. Ба ҳама иштедам. Ҳозир мечашем чӣ хел маззаш омадааст. Оши борики кардагима. Чӣ қадр бамазза омад. Нами намак памакш кам шуд, чӣ қадр бамазза меям. Ина мо қатия памшон гӯшт нондаесем. Аввал кетман қати хока мекутем. Баъд гила мегирем мешунем. Аз бесен нишонатон медиҳем. Ба ҳамин парк да ҳо поезде ки шу мега мефурояку ҳам поезда ами ярес шиштем ки вафпиша махулум шид. Бори дуюм омадем гуфтам ки и бори дуюмда ду бор тобухам асада астанавица накуна барои ки ҳамин нав махулд мешава зид чӣ хеле зид мефурояда ҳамин нав дилта ҳавое мегира боло мебара ки сразу зид мефурояд тамом мешава. Мама гуфтам ша ки зид тамом нашава асада гуфт майли. Неке гуфт ҳама бачаҳо бояд розӣ шаванд. Те люди, которые уҷадам тиштаган мақсада бачаҳо гуфтанд ки ҳами якум рейс рафтем ки ба омадем ба бачаҳо не пато зуд тамом карда намондан ки кайф монад то охира барем. Мара фури ду рейс шавада мақсад як бор кам буд ав девоно сразу тамом карда биромада. Валя раст ки сар ки то охира бояд ки ҳам хинаи фурама камта гаранг шудам ҳамин сабаб